салом мухлисон ММА, ташаккур ки ҳамеша бо мо ҳастед. дар ин видео мо барои шумо чанд мавзӯи муҳим ва навтарин хабарҳоро аз олами ММА ҷамъ овардаем. умедворем ки видео бароятон писанд меояд. дӯстон, бародари тоҷики мо пойафзолҳои босифатро пешниҳод мекунад ки дар Кавказ истеҳсол мешаванд. ин пойафзолҳо аз чарм ва замши тоза духта мешаванд. барои дидани дигар вариантҳо дар ватсапи рӯи экран буда калимаи пойафзол нависед. доставка ба тамоми Русия ва Тоҷикистон ҳаст. расман Анис Ёқибов бар зидди Амирҷон Ғафуров дар лигаи Мангу ММА рақобат мекунад. ин муҳориба 7 феврал дар шаҳри Тошканд баргузор мешавад. лигаи Мангу ММА як созмони нави рушдёбанда мебошад ки ҳадаф дорад ҷанговарони пуртаҷрибаро бо ҳам оварад ва муҳорибаҳои сатҳи баланд ташкил намояд. Анис бо ин лига танҳо барои як муҳориба шартнома бастааст. қаблан Анис Ёқибов дар лигаи СА рақобат мекард. ӯ дар он ҷо 4 муҳориба гузаронид ва дар ҳамаи онҳо дастболо шуд. сабаби тарк кардани лигаи СА анҷом ёфтани муҳлати шартнома ва қарор ва хоҳиши худи варзишгар мебошад. дар ин муҳориба рақиби Анис варзишгари соҳибтаҷриба аз Ӯзбекистон Амирҷон Ғафуров аст. ӯ дорои рекорди 9 ғалаба ва 6 мағлубият мебошад. ин рақобат барои Анис осон нахоҳад буд, зеро муҳориба дар ватани рақиб ва дар назди мухлисони ӯ баргузор мешавад. айни ҳол Анис дар лагер тамрини машқҳои ҷиддӣ мегузаронад ва ба ин муҳорибаи муҳим омодагӣ пурра мебинад. мо ба ӯ пирӯзӣ ва муваффақиятро таманно дорем. Джек Дела Мадалена мехоҳад бо Шавкат Раҳмонов рақобат кунад. ба маълумоти тасдиқшуда рақиби навбатӣ Джек Дела Мадалена метавонад варзишгари бразилӣ Карлос Партес бошад. аммо худи Мадалена бештар мехоҳад ки бо октагон ба Шавкат Раҳмонов барояд. дар як суҳбат ҷанговари австралиягӣ гуфт: ман мехоҳам бо Шавкат Раҳмонов рақобат кунам. ман ҳамеша чунин орзу доштам. ғалаба бар чунин рақиб туро зуд ба рақобати унвон бармегардонад. барои ҳамин ин муҳориба ба ман лозим аст. қаблан хабарҳо паҳн шуда буданд ки рақобати Мадалена ва Карлос Пратес дар марҳилаи таҳия қарор дорад ва эҳтимол 11 апрел дар мусобиқаи UFC 327 дар шаҳри Майами баргузор шавад. дар ҳамин ҳол Шавкат Раҳмонов дар мусоҳибаи охирини худ гуфт ки ният дорад ба октагон охири моҳи феврал ё аввали моҳи март баргардад. Лоиқ Раҷабов дар суҳбати охирони худ сабаби қатъ шудани шаҳрномаашро бо UFC ошкоро шарҳ дод. ба гуфти ӯ сабаби асосии фаъол набуданаш дар як соли охир буд. лоиқ гуфт ки дар ин муддат ба ӯ 2 рақобат пешниҳод карданд, аммо бинобар ҷароҳатҳо ӯ натавонист ба октагон барояд ва UFC инро ба назар гирифта қарор кард ки ҳамкориро қатъ кунад. дар идома ӯ гуфт ки ҳоло якчанд ташкилоти нав пешниҳод фиристодаанд ва ба ӯ тамос гирифтаанд. айни замон ӯ ва дастааш шароити ин ташкилотҳоро дида баромада маслиҳат карда истодаанд. дар баробари он ки қадами навбатӣ ба куҷо хоҳад буд, лоиқ гуфт ки ҳоло қарор нагирифтааст. агар имкон шавад мехоҳад дар ташкилотҳои хориҷӣ ҷанг кунад, агар не эҳтимол дорад фаъолияти худро дар ташкилоти Русия идома диҳад. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеои навбатӣ. саломату сарбаланд бошед. یک سال زیاد در اینجا من مقصد دویسی منم کردن روز دیگه یه بار بای پیشنهادم کرد در ایروی تراما گفتم که نمیتونم با فکرم دیدن که اکتیو نیستم گرفتن چی کردم مقصد منیجمنت گفت که کاروچ ایروی اکتیو نبودی چیزت کرد همین خیلی ده بعد یک دیمش من هم در سیتواسیه بدم که دو پابیده دو پراژه نشید ایروی همین انا چی خیلی کار کردن ده پاو داشتن ده دستای نو روز دیگه بیشتر داریم از دیدی که نه بچه خطی ما چخ کردن که مسئولیت پستیسن که کدوم ارگانیزاسیون چی خیلیه از فکر داده داریم در این مومنت واقعا چیز نیست چی میگن شد خیلی دایا توچکا چی کداگی نیستم ارگانیزاسیون بیرونی اگر شوا نشوا خیلی بعد شاید راسیسکی ارگانیزاسیون ده